чанд лаҳза пас дар толори меҳмонхонаи ҳайат реҷенсии шаҳри душанбе конгресси навбатии ҳисоботи интихоботии федератсияи футболи тоҷикистон оғоз мешавад ва дар кори ин конгресс президент ва 4 ноибони президент барои муҳлати 4 соли оянда интихоб карда мешаванд. дар конгресси ҳисоботи интихоботии федератсияи футболи тоҷикистон намояндагони федератсияи байналмилалии футбол, конфедератсияи футболи осиё, аъзоёни кумитаи иҷроияи федератсия, роҳбарони федератсияҳои минтақавӣ, директорони дастаҳои футболи кишвар, лигаҳои мамлакат, инчунин дигар намояндагони ҷомеаи футболии меҳан ширкат варзиданд. рӯзномаи конгресс аз 15 масъала иборат буда, қисмати асосии он интихоби президенти нави федератсия ва ноибони ӯ мебошад. конгресс бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳ ёфт. ноиби якуми президенти федератсияи футболи тоҷикистон Хуршед Мирзо дар сухани ифтитоҳии худ қайд кард ки 4 соли охир барои футболи тоҷик хотирмон ва таърихӣ буд, чунки мунтахаби футболи тоҷикистон ба марҳилаи чоракниҳоии ҷоми осиё баромада, тими миллии футзали кишвар дар ҷоми ҷаҳон баромади арзанда намуд. дар умум бозигарони тоҷик дар майдонҳои байналмилалӣ дурахши зебое доштанд. ин ҳама дастовардҳо албатта ки бо ташаббуси дастгириҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳматҳои шабонарӯзии президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ноил гардиданд. дар такя ба дастуру супоришҳои президенти федератсия бобати зиёд кардани шумораи дастаҳои иштирокчии чемпионати мамлакат ба оинномаи федератсияи футболи тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуданд. шумораи дастаҳои иштирокчии лигаи олӣ ба 12 даста ва лигаи якум ба 13 даста зиёд карда шуд. ин пешниҳод аз ҷониби ҳайати вакилон қабул гардид. дар идома гузориши видеоӣ оид ба фаъолияти федератсия дар 4 соли охир манзури ҳозирин гардонида шуд. қайд гардид, бори аввал дар тоҷикистон курси омӯзишии мураббиёни дараҷаи олӣ бо истилоҳи про доир гашт ки 19 нафар соҳиби иҷозатномаи олии мураббигӣ мегарданд. 6 варзишгоҳи бошукӯҳи мамлакат ба системаи рӯшноидиҳандаи муосир муҷаҳҳаз гардид. роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон то ин муддат 30 майдончаи варзиширо дар қаламрави ҷумҳурӣ бунёд ва мавриди истифодаи аҳолӣ қарор дод. лигаи футболи кӯдакону наврасон дар давраи ҳисоботӣ чорабиниҳои варзиширо бо иштироки дастаҳои синну солашон гуногун баргузор намуд. 43 даста барои мақомҳои ифтихории чемпионати бонувони кишвар талош намуда, дар ин баробар чемпионати мамлакат байни дастаҳои бонувони синнашон 13, 15 ва 17 сола низ доир гардид. дар 4 соли охир мусобиқаҳои ҷолиби суперлигаи футзал дар ҷумҳурӣ доир гашта, айни замон 9 даста барои мақомҳои ифтихорӣ мубориза мебаранд. фаъол гардидани системаи видеодовар бо истилоҳи ВАР саҳифаи ҷадид дар футболи тоҷик маҳсуб меёбад. ҳунарнамоии тими миллии футболи меҳан дар марҳилаи чоракниҳои ҷоми осиё аз дастовардҳои беназири футболи тоҷик мебошад. тоҷикистон дар 4 соли охир мизбонии зиёда аз 20 мусобиқаи ассотсиатсияи футболи осиёи марказиро ба зимма дошт. имсол бо ибтикори президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ озмуни беҳтарин мухлиси сол гузаронида шуд ки фонди ҷоизавии умумии он 100 000 сомониро ташкил менамуд. пешниҳоди президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Созмони Милали Муттаҳид дар бораи 25 май эълон намудани рӯзи ҷаҳонии футбол якдилона аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шуд. ин ва даҳҳо дастовардҳои беназиранд ки дар давраи ҳисоботӣ рӯй доданд. ҳамчунин дар конгресси федератсияи футболи тоҷикистон гузориш дар бораи фаъолияти молиявии федератсияи футболи тоҷикистон дар соли 2023, буҷаи созмон барои соли 2025, гузориши аудитори мустақил дар бораи фаъолияти молиявию иқтисодии федератсия дар соли 2023 ба тасвиб расида, инчунин аудитори мустақил барои санҷиши фаъолияти молиявию иқтисодии федератсияи футболи тоҷикистон барои солҳои 2025-2026 таъин карда шуд.
бадин тартиб ба вазифаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон аз ҷониби вакилони Конгресс исми як нафар Рустами Эмомалӣ пешбарӣ шуда, он бо кафкӯбии пурмавҷи вакилон қабул гардид. Яъне муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои 4 соли оянда президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон интихоб шуд. бо пешниҳоди президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ба вазифаи ноиби якуми раиси федератсия Хуршед Мирзо пешбарӣ гардида, он ҳам якдилона дастгирӣ ёфт. Алишер Урунов, Искандар Ҷалилов ва Сайвалӣ Дониёрзода ҳам аз ҷониби вакилон ба мансаби ноибони президент қабул гардиданд. аз рӯи масъалаи охирини Конгресс, вакилон 12 нафар аъзои нави Кумитаи иҷроияи федератсияро ба таври кушода интихоб намуданд. дар фарҷом ба Дилшод Ҷуразода барои хизматҳои шоён ва саҳми беандоза дар рушди футболи тоҷик, ки давоми чанд соли охир дар вазифаи ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон адои вазифа менамуд, сипоснома тақдим гардид. ҳамин тариқ кори Конгресси ҳисоботи интихоботии Федератсияи футболи Тоҷикистон бо муваффақият ҷамъбаст шуд.